тамошобинони азиз арҷуманди ман салом боз салом аз дарғи шариф ба тамоми кулли дунё. Кунун як таоми миллии чиста тоҷикӣ ки бобогону бибигони мо ҳаминро мекарданд имрӯз пешниҳоди шумо месозем. барномаро пазиро бошед, лайк, комментария, подписатсияро фаромӯш насозед. ҳамаи шуморо ман дӯст медорам. мо меравем барои омода сохтани таоми миллӣ дар деҳаи дарғи шариф, лайлоқи мунҷ. ҳамин тавр не? Бале. рафтем. ҳоло дар чагдон ба мо мегӯянд танӯр, мо чиста фатир пухта истодем. баъд аз он барои омода сохтани таоми миллӣ истифода месозем. 1 2 3 4 5 якта майдаҳак 6. ана дӯстони азиз, нигоҳ кунед, мо аз ҳамин ҷо чакка гирифта истодаем. инро дар болои ҳамин санг мемонанд то ки обаш равад. ҳамин лингчае ки шумо мебинед дар ин ҷо пур аз чакка аст. ба таври лозима мо бо худ мебарем. шумо барномаи моро пайгир бошед. ин барнома дар деҳот сабт мешавад. бои ман аз хурдӣ бо сангу чӯб одат кардааст. ман агар аз санг тарсам, аз кӯҳистон нестам. бениҳоят ҷои зебо, бениҳоят ҷои дилнишин, бениҳоят ҷои дилоро. нигоҳ кунед, кас аз диданаш сер намешавад. инҷо санг, инҷо алав, инҷо арчазор, инҷо об, ҳама чӣ ҷорӣ аст. бибинед чанд қадар ҷои зебо, дилоро ва диданӣ. мо ҳоло машғули ҳезум ҷамъкунӣ ҳастем ҳамроҳи Суман ва Рухшона. Суман, кане биё. ёфти ягон майда? ина ин қадар ҳезум ҷамъ кардем. мо ба фақат чизе ки ба табиат зарар не, баръакс фоида, чизи кокшудаашро ҷамъоварӣ месозем то ки барои мо лозим аст. мо тасмим гирифтем ки имрӯз барои шумо як таоми чиста миллии тоҷикӣ пешниҳод месозем. таоми миллии мо ном дорад чанголӣ. ба фикрам дар баъза минтақаҳо фатирмаска мегӯянд. барои омода кардани таоми мо фатир, равғани зард, хуб помидор ва андаке чакка нақши асосӣ, нақши калидӣ дорад. мо дар омода кардан шумо ба нишон медиҳем, шояд қобили қабули шумо бошад. ана ҳамон равғани зардроти, ана ин ном дорад равғани зард. чиста очагӣ, чиста тоҷикӣ аст. ба хӯрдан лаззат мебарем. ина дегчаи мо дар ин ҷо тайёр астай. хуб, ман дар ибтидо дар шумо гуфта будам ки ина онҷа коб нашавад. ҳамин шакли гиёҳ бениҳоят табобатӣ дониста мешавад ва шумо низ агар ҳамин шакли гиёҳро кӯҳҳои мо пур ҳастанд ёфтен, ҳатман барои тоза кардани дохили шумо ва кори гурда хело нақши асосӣ дорад. чои мо ҷӯш омад, мо ин шакли гиёҳро барои тайёр шудан, омода шудан 15-20 дақиқа дар дохили ҳамин суткаи чой мепартоем. ин бояд 15-20 дақиқа қарор гирад. хуб, акнун барномаро то охир мушоҳида созед. лайку комментария, подписатсияро дареғ надоред. чиста таоми миллӣ ба гуфти худ мо очагӣ рафтем аз пайи омодасозии ин шакли таоми миллӣ. хуб, ин фатир аст.
ما باید ان همین فطیر رو майда майда дар дохили ан ҳамин табақ реза кунем. ан ҳамин фатир бояд реза карда шавад. мо танҳо барои барнома мо ҳаминро карда наметонем, зеро шояд барои рангин шудани барномаи мо камаш хубтар бошад. ва дар ин ҷо зиёда истеъмолкунандагонам вуҷуд надоранд ки инро истеъмол созанд. ҳаминро реза кардан зарур аст. мо якҷо мешинем. ҳамин хел кулулаҳош бояд агар ранги анами шавад боз ба маззатар мебиёяд. ина чанд қадар меҳнат мекунӣ. як замоне хурдсол будем, бобоёнамон мекардан. ҳоло он қадар фикр мекунам ки насли навим он қадар ба ин чизо таваҷҷӯҳ надорад. мегуфтам ин бениҳоят бақувват ҳастай. барое ки дар саҳро кор мекунӣ, ҳезум мекашӣ, алаф мекашӣ, бақувват ҳастай, гӯшна шудан намемонад. ҳозир як чи боиси таассуфа ки дар куҷое набошӣ ҳама химикат. ин чиста чизи миллии мо чиста бобогиай. усманча куҷо рафтӣ? биё инҷа. ман сумана ҳамроҳам хати духтарчам барои чӣ гардонистам ки ҳама чиза бинанд, аёдашон наравад. мо бояд чизи гузаштаи худамонро эҳё созем, то ки гум нашавад ва ба ҳамин насли навин омӯзонем ки ҳамин хел таомҳо низ вуҷуд дорад. мо имконияте дорем ки кухниҳои туркиро дар ҳайрат гузорем, лекин бехуш шудагӣ ҳастем, намекунем. ина дидем чизи мо тайёр шуд. қадам мегузорем бо бахши дигари корамон. пазиро бошед, ин барнома шояд ба шумо қобили қабул шавад ва шояд ҳамин шакли таоми миллӣ рӯзе дар дастурхони шумо пайдо гардад. ин алафҳояшро бибинед, буромадагӣ аст. ранги чойро низ бибинед. мо барои чӣ сутка овардем, обҷӯш овардем ба ҳамин хотире ки дар ин ҳамин шакли алаф дам мегирад, маззашро пайдо мекунад ба пуррагӣ. лекин имконе доштем ки дар оштон алов карда обро ҷӯш биёрем. оям як маззаи хусаи худашро дорад, лекин инро мо овардем ки то ки ҳамин шакли алафи гиёҳбахшро дуруст истеъмол созем. дастурхонам бинед чиста бибигӣ. бахши дигар. хуб. саҳроро кораш тамоман дигар аст. то набиёӣ ба чашми худ набинӣ, ягон майда бовар шояд накунӣ. бениҳоят ҷои зебо, дилнишин. ё бисмиллоҳи раҳмони раҳим. арчанд ум дорад ин шакли
ҳезм дар мо кажа номгузориш мекунанд. Кажа лек дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон то андозае шунидам инро арча номгузорӣ мекунанд. саломат бошед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ина алови мо низ дар гирифт. саломат бош Сумангул. ин равған қари худаш об шудаст. инака ин бояд ҳатман дар дохили ҳамин дег рехта шавад. бовар кунед, як лаззати дигар дорад дар саҳро кор кардан, дар саҳро истироҳат кардан, дар саҳро зиндагӣ кардан. бо агар ки ҳама чизҳои очагиву чиста табиӣ натуралӣ бехимикат бошанд, бовар кунед, бо лаззати коратон тамоман дигар мешавад. равған бояд ҳатман ба пуррагӣ об карда шавад. як бор қариб биё. равған бояд ба пуррагӣ об карда шавад. ана ҳамин равған бояд ба пуррагӣ об гардад. агар ки об карда нашавад, метавонад ки шакли маззаи таоми шуморо чӣ кор кунад? тағйир диҳад. аз ин хотир касе месозад ҳамин чизро, равған бояд ҳатман гарм, сӯзонак бошад ва об карда шавад. баъзе нафарҳо ҳамин равғани зардро ҳамин хел истифода мебаранд, лекин ин шакл тамоман маззааш дигар аст. ба дараҷаи сӯзон айде ки дастат хоҳӣ нахоҳӣ месӯзад ва ҳатто сӯхт. оба биёр. оба биёр. ин дудош дар дудод мурам деҳат. дар дудод мурам. раҳмат. даст букладӣ. ман ина унҷа мусманча. қандаш азанат суманча. нигоҳ кунед. мо равғани задро дар табақи чӯб андохтем. анакун дар навбати дигар чӣ кор мекунем? чанголӣ ба ҳамин хотир номгузорӣ карда мешавад ки ин ҳамин чанг меандозӣ, ина меғавҷӣ то ки равған қабат ба қабати ан ҳамин фатир дохил шавад. ин 1 ё 2 дақиқа бояд дам гирад. баъд аз дам гирифтан мо давоми барномаро пешниҳоди шумо мегардонем.
اکنون پیاز به خاطر مزه طعام و دیگر شدن استفاده میبریم. شما میتوانید که این پیاز رو استفاده برید، میتوانید گوشت رو استفاده برید یا نبرید. این چیز از شما وابستگی دارد. نه که ما به خاطر اونه که پیاز و قرنفل و پمیدور با اون خاطر استفاده میبریم که طعاممون کمتر مزهش دیگرگون شود. کرد کن. دیده تغییر یافت. پذیرا باشید حتما برنامه برای شما قابل قبول است. تماشابینان عزیز من، طعام ملی ما چنگالی آماده شد. ما میتوانیم این طعام رو به واسطه استعمال نماییم. نوش جانمان باد. خواهش میکنم لایک و کامنتر پاتیساتسیا رو فراموش نسازید. این طعام ملی تاجیکی نوش جانمان باد. مرحمت دختر بنازی من. بسم الله الرحمن الرحیم.